салом ҳамдиёрони азиз, донишомӯзони гиромӣ. дарси 28 аст аз силсила дарсҳои англисӣ барои навомӯзон. сараввал мехостам ташаккур баён кунам барои якояки шумо ки то ин дарс моро пайгирӣ доред ва ҳамагӣ шумо шоҳид ҳастед ки мо бо шумо алифбои забони англисиро ба шакли пурра гуфта гузаштем ва аз ҳар як ҳарф 4 калимаи тақдим намудем. 4 калимаи яъне ба забони англисӣ. ва ин дарс бошад дар бораи садонокҳо ва ҳамсадоҳо суҳбат хоҳем кард ки дар забони англисӣ чанд садонок ва чанд ҳамсадо мебошад. The English alphabet, алифбои забони англисӣ. The яъне артикли муайяниро мегӯянд. яъне мо агар бигӯем ки алфабет яъне алифбо, яъне алифбои ҳар як забон, яъне алифбо номуайян аст кадом алифбо. вақте гуфтем ки the English alphabet, пас алифбои муайянро дар назар дорем. яъне ба забони русӣ алфавит, яъне алфавити муайянро дар назар дорем. алифбои забони англисӣ. алифбои забони англисӣ аз 26 ҳарф иборат аст ва 5 тои он садонок. дар ин ҷо бо ҳарфҳои бо ранги сурх ишора шудааст, яъне ранггузорӣ карда шудааст. 5 тоаш садонок ва боқимондааш ки 21 то мебошанд, онҳо ҳамсадоҳо ҳастанд. яъне ин рангҳои сурх садонокҳо ҳастанд ва рангҳои сиёҳ ҳамсадоҳо. агар нафаре аз шумо ба равиши бритониёӣ ё китобҳои дарсии бритониёӣ агар дарс хонда бошад, дар он ҷо садонокҳоро 6 то мегӯянд. бинобар ин ин ҷо равиши амрикоӣ аст, равиши лаҳҷаи амрикоӣ. ҳарфи вай гоҳо садонок шуморида мешавад дар баъзе калимаҳо ва гоҳо садонок шуморида намешавад, яъне ба ҳайси ҳамсадо меояд. бинобар ин садонокҳо дар асл 5 то ҳастанд ва гоҳо ҳарфи вай низ садонок аст. хоб, дар ин ҷо ба шакли ҷадвал барои шумо пешниҳод кардем, яъне vowels. ин s шакли ҷамъ аст, шакли ҷамъи калима. vowel садонок ва vowels садонокҳо. consonant ҳамсадо ва consonants ҳамсадоҳо. хуб, садонокҳо гуфтем ки 5 то ҳастанд. a, e, i, o, u. a, e, i, o, u. ва боқимонда ҳарфҳои ҳамсадо ҳастанд ки ниёз ба шумориш ҳам надоранд. яъне мо намегӯем ки 21 то ҳарфи ҳамсадо ё 5 то садонок. вақте 5 то садонок гуфтем, аллакай боқимондааш ҳамсадо дар қисми ҳамсадоҳо медароянд. хоб, як бор дигар барои такрор ва охирон бор дар бораи алифбои забони англисӣ мехонем ва ба ҳамин аз дарсҳои оянда дар бораи тарзи ҳиҷо ва тарзи хондани калимаҳо суҳбат хоҳем кард ва дарсро идома медиҳем. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R,
S T U V W X Y Z. Z لهجه امریکایی است و Z لهجه بریتانیایی. بنابراین این درس درباره صدانوک‌ها و همصداها گفته گذاشتیم و از درس‌های آینده طرز نوشت و خواندن کلمه ها را خدا خواهد میگیریم. یعنی خواهیم گذاشت. اینجا باشد با انجامی به پایان درس 28 رسیدیم. تا درس های نوبتی یکایک شما در امان خدا باشید.